Духтарако, имрӯз ман мехоҳам табрик кунам як директори пешқадами командаи худама. Ин кас дина, только вот только вчера звание директора гирифтан. Она упорно трудилась целый год, мы с ней вместе работали. Конечно, были моменты, когда разочарованность была, желание вообще не работать было. Это все мы с ней прошли, и вот она директор, девочки, у нее внуки уже, она старше моей мамы, понимаете, и директор компании Фаберлик. Она бриллиант моей команды, и таких бриллиантиков у меня очень много, очень много. Я горжусь ими, я горжусь всеми вами, кто у меня в команде. Да вообще, в принципе, кто работает в компании Фаберлик, вы все молодцы, девочки. Вот, поэтому искренние мои поздравления. Я знаю, что это только начало, только начало. Дальше больше, дальше звание и золотого, бриллиантового, элитного, все, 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 иншаллах, будет. Самое главное, вот такое вот упорство. Я просто уверена, что те, которые сейчас упорно трудятся, работают, у вас у всех все получится. Я в вас верю. Так же, как я себе не верила, но мне верила моя наставница. Да и вообще, в принципе, других людей, которые много чего добились в этой же компании, да, именно. Вот их я слушала и понимала, да, раз она добилась, значит, и я добьюсь. Хотя я в себя вообще не верила, девочки. Вот, все хорошо у меня, иншаллах. Это только начало. Я работаю только полтора года, и ҳоли давомаш ҳоли дар пеш. Пешравиҳои калон дар пеш. Барои ҳамин касе хоҳитон кор кардан, духтарако, хоҳитон агар аз хона набаромада пулҳои хуб кор кардан, 12 000 сомона ки метад занаки хонашинба? 12 000 сомон зарплатаи ман, ками камаш 11 000 сомон, ай ҳама кам баромадагиш 11 000 сомон, да, на протяжении скольких месяцев уже. Ана михел, духтаро, хоҳитон агар пул кор кардан, мана ман ҳастам, ёд метиҳам. Катимон шумо ҳам суҳбат мешавад, якта группа мо дохил мекунем, шумо суҳбат карда, катитон ёрдам карда, оҳиста оҳиста ҳамаша. Самое главное, желание кор кардан, телефон дастатон ба ягон ҷои удобный хонатон ба вақти бекоритон ба мешнеду, катиман ҳамкорӣ мекунед. Ничего сложного, ҳамаша мефаҳмонам, дастгирӣ мекунам обязательно. Боварим ҳаст, ки касоне ки мехоҳанд бизнеса пеш бурдан, касоне ки мехоҳанд пул кор кардан аз хона набаромада, он одамо вай добьются своей цели. Даже если шумо боваритон набошаду, желание кор кунитон бошад, бовар кунитон, все получится. Потому что здесь нужна дисциплина. Желание, мотивация — это все временно. Например, дисциплина тон бошад, мекунам ман, например, да, несмотря ни на что, ман ҳамин корро мекунам, ман соҳиби маош мешавам, гӯятон агар, мешавад ҳамаш. Вот так вот, духтарон, номери ватсапи ман нависитон. Ҳар 21 рӯз маош, калон калон зарплатаҳои хуб, бо барзами ин бонус. Бонусҳои мо ҳамаш ҳозир бардошта шудагиаст. Ман уже бонусҳое мемонам, шумо бинетон, чанд қадар бонус барои директорои компания метиҳад компания, ба ғайр аз маош, представляете? Вот, духтарон, так что приглашаю вас всех в свою команду, будем работать вместе, развиваться. Тоҷики агар ки кор мекунам гӯятон, тоҷики группаам ҳаст, русӣ агар ки ман гап мезанам, ман бо удобный на русском гӯятон агар, группаи русим ҳаст. Так что все отлично будет. Нависитон.